идомаи далелҳои аҷиб дар бораи барфрезаҳо. аз сабаби зидшии ниҳоят кам доштанашон, барфрезаҳо ба замин оҳиста бо суръати тақрибан 0-9 км/соат меафтанд. шояд ҳаёт дар мерих вуҷуд надорад, аммо дар он ҷо бешубҳа барф ҳаст, зеро дар ҳарду сайёра, яъне ҳам дар замин ва ҳам дар мерих таркиби барф ягона аст. сабаби асосии ғарҷ-ғарҷкунии барф зери пой дар он аст, ки кристаллҳои шакли геометрӣ доштаи он мешикананд. табиатан ин садо аз ҳарорати барф вобаста аст, яъне чӣ қадаре ки ҳарорат паст бошад, садо ҳамон қадар баландтар мегардад. ногуфта намонад, ки садои монанд ба садои барфро метавон бо омехтану фишурдани намак ва шакар ҳосил кард. қаблан ин усул аксар вақт дар дубляжи филмҳо ва дар намоишномаҳои театрӣ васеъ истифода мешуд. соли 1979 дар биёбони Сахара тақрибан 30 сантиметр барф борид, вале ҳамагӣ дар ним соат об шуд. пайгири бахши мо бошед. дар барномаҳои оянда мо шуморо бо далелҳои аҷиби дигари барф шинос хоҳем кард.